ассалому алайкум биандагони гиромӣ. Инак ҳафтаи сипарӣ гардиду мо боз дар барномаи футболи осиё бо ҳам вомехӯрем. Аз ҳафтаи гузашта то ба имрӯз дар футболи осиё навгониҳои зиёде ба вуҷуд омаданд. Шоми дирӯз даври ҳафтуми лигаи бартари чемпионои осиё дар ғарби он ҷамъбаст гардид ва то анҷоми марҳилаи аввали мавсими футболи соли 2024-25 ҳамагӣ дар ин лига як даври дигар боқӣ монд. ҳисаби мусобиқа дастаи Ал-Ҳилоли Арабистони Саудӣ дар ин давр дар Ар-Риёз дастаи Персиполиси Эронро ба ҳузур пазируфт. песафи мусобиқа Ал-Ҳилоли Арабистони Саудӣ дар муқобили Персиполис ба осонӣ ба камёбӣ муваффақ шуд. Ҳарчанд дар оғоз чунин набуд ки дар варзишгоҳ он қадар мухлисони зиёди дастаи Ал-Ҳилол нестанд, вале буданд ва ин дастаро дастгирӣ мекарданд, зеро Ал-Ҳилол имрӯз дар сафаш бисёр бозигарони хуб дорад ва ҳамчунин мухлисони Персиполис ҳам ҳузур доштанд, зеро барои Персиполис хеле як имтиёз гирифтан муфид буд. Ҳоло бибинед Малкомро бинед аз дур аз невеш тӯбро гирифт ва тамоми майдонро гузашту ҳам муҳофизатгаронро ва исоро дар дақиқаи дуввум боз кард. Гузаришаш ба дараҷаи олӣ буд. Ҳоло бибинед дар ин лаҳзае ки шумо мебинед чӣ гуна хати дифои дастаи Персиполис шикаста мегардад ва ҳатто Рофеӣ, капитани ин даст ҳам имкон медиҳад ки гузариши ин футболбози бразилиягӣ ором бошад. Дар назди дарвозаашон боз футболбозони дастаи Персиполис ба иштибоҳ роҳ медиҳанд. Боз як паси хуб ва Жоао Кансело дар дақиқаи 25 бо ҳамин гуна зарбаи олияш ҳисобро боз мекунад. Инҷо бе ҳузури Малком набуд. Мастубро Малком ба Жоао Канселои португалӣ дод ва инҷо зарбаи олияш ҳам тавонист Гуендосро маҷбур кунад дарвозабони дастаи Персиполис тӯбро аз дарвозааш гирад. Бубинед ҳуҷумҳои пайдарпай аз ҷониби футболбозони дастаи Ал-Ҳилол аст. Салим Ад-Давсари бозингаре ки маърифияти бисёр бештаре дорад дар Осиё ва тавонист як голи бисёр душворро задад. ҳатто футболбозе ки инҷо буд капитани дастаи Ал-Ҳилолро бубинед гузаришаш аз дарвозабон хеле олӣ буд ва бозигаре ки инҷо метавонист тӯбро бо пояш ба тӯри дарвоза занад, ин корро накард, зеро лакай тӯб вориди дарвоза шуда буд ва Салим Ад-Давсари дар дақиқаи 38 голи панҷумашро зад ва ҳоло дар дақиқаи якуми вақти иловашуда боз як бори дигар боз як зарбаи олии Салим Ад-Давсари ва ҳисоб 4-0 мешавад. дар мебинем дар ин мадор Ал-Ҳилол тамоми масъулияти худро дар қисми аввали бозӣ ба поён расонид, 4 гол зад ва дигар осуда шуд, то ки футболбозони дастаи Персиполис ҳам каме бозии хуб дошта бошанд, вале ба ҳар нав боз имкониятҳои олӣ барои футболбозони ин даста ба вуҷуд омада буд. Инҷо ҳолати хуб барои персиполисиҳо буд, бозбинӣ мешавад ва довари ин вохӯрӣ ҳоло ишора мекунад ки пеналти ҳаст ё нест, бале инҷо нишон медиҳад пеналти ҳаст. Георги Гвелисиани гурҷӣ ва ин зарбае ки ӯ дошт, ҳарчанд дарвозабон бисёр моҳирона ба Ясину Буну ба сӯи ин зарба парвоз кард, аммо ба тӯб нарасид. Дар натиҷа дастаи Ал-Ҳилол бо ҳисоби 4-1 пирӯзӣ ба даст овард. Ин ғалабаи олии ин даста аст ки маҳз садрнишинии ӯ дар ҳамин ҷо ҳам бори дигар исбот гардид. дар зинаи дуввуми ҷадвали мусобиқот боз як дастаи Арабистони Саудӣ Ал-Аҳли қарор дорад. Ал-Аҳли мисли Ал-Ҳилол 19 имтиёз дошта, дар дигар нишондиҳандаҳо ҳам баробар аст ва танҳо натиҷаи тӯбҳои Ал-Ҳилол беҳтар мебошанд. Ал-Аҳли дар даври ҳафтум дар меҳмонии дастаи Асади Қатар ба камёбӣ мушарраф шуд ва ба дарвозаи соҳибони майдон 3 гол зада аз дарвозааш як тӯб гирифт. Ал-Аҳли мисли Ал-Ҳилол пеш аз муҳлат ба бозиҳои марҳилаи навбатӣ рохат гирифтааст. лигаи бартари Арабистони Саудӣ нисбат ба лигаҳои дигари кишварҳои Осиё беҳтару бартар будани худро нишон медиҳад. Ан-Наср ҳам бо Криштиану Роналдо ва дигар ситораҳои футбол пайгири пейсафон буда дар зинаи сеюм мавқеъ гирифтааст. Насравиҳо дар даври гузашта меҳмони худ Алвасти Имороти Муттаҳидаи Арабро бо натиҷаи 4-0 мубталои шикаст гардониданд. дар ин вохӯрӣ Криштиану Роналдо 2 голро ба номи худ сабт карда бо 6 голаш дар зинаи дуввуми нишонзандаҳои лига ҷойгир шудааст. дастаҳои Ан-Наср ва ҳамчунин дастаи Ал-Васл кам бо ҳам вохӯрдаанд ва ин бозие ки ҳоло мегузаронанд бозии сеюми ин дастаҳо аст. Як ғалаба ба нафъи дастаи Ан-Наср аст ва як ғалабаи дигар ба нафъи Ал-Васл ва ҳоло бошад боз онҳо дар лигаи бартари чемпионҳо бо ҳам вомехӯранд ва ҳуҷумҳои пай дар пай аслан аз ҷониби
дастаи Аннаси Риёз сурат гирифт ва ҳоло инҷо аз аввалин зарбаҳоеро мо мебинем ки бисёр хатарнок ҳам буд, вале ҳисоб дар ин вохӯрӣ маҳз дар дақиқаи 25-ум кушода шуд ки ҳоло инҷо мебинем ин зарбаи тӯбворе ки аз ҷониби Алии Алҳасан зада мешавад. Симакон тӯбро ба о мерасонад ва дар инҷо Али Алҳасан аз дур зарба мезанад. Бидед рақами се ки партов анҷом дод Симакон ва ин зарбаи олӣ аз ҷониби Али Алҳасан аст. зарбаҳо хеле зиёд буданд ва ҳоло Криштиану Роналдо ҳам нишон медиҳад ки инҷо бо даст бозӣ карда шуд. ҳоло як бори дигар бубинед. бале баъди он ки инҷо Садио Мане барҷаст ва дар натиҷа муҳофизатгар бо дасташ бозӣ кард ва зарбаи пеналти аст. Криштиану Роналдо чун ҳамешагӣ ин гуна зарбаҳоро беҳамто иҷро мекард. Дақиқаи 44-ум 2-0 ва Ан-Наср боз мавқеияти беҳтари худро ташкил мекунад ва инҷо ҳоло Криштиану Роналдо голи панҷуми худро дар мавсими Лигаи Чемпионҳо ба самар мерасонад. яъне бозигаре ҳаст ки то ҳанӯз дар қатори пейсафону нишонзанҳои беҳтарин ҳам қарор дорад. аммо Криштиану Роналдо бошад голи шашуми худро дар Лигаи бартари Чемпионҳо мезанад. бубинед бо як ҷасти зебо бо ҳамон парвози моҳӣ монанди худ тӯбро бо сараш вориди тури дарвоза мекунад ва шумораи тӯбҳояшро ба 6 адад мерасонад. хуб дар ин ҷо як ҳуҷуми дигари соҳибони майдон баъди 10 дақиқа Муҳаммад Алфатил голи чорумро ба тури дарвозаи дастаи Алвасл ворид мекунад ва дар натиҷа Алвасл бо ҳисоби 4-0 шикаст хӯрд. дуввумин вохӯрие ки бо пирӯзии меҳмонон ба анҷом расид дар варзишгоҳи Ҳаза бин Зайд стадиуми Имороти Муттаҳидаи Араб ба кар гирифта шуд. Ал-Айн ки дар мусобиқаи имсола ҳунарнамоии хубаш ба чашм намерасад, ин навбат низ ба мағлубият гирифтор шуд. Ал-Айни номдор дар маҷмӯъ дар зинаи охири ҷадвали мусобиқот ҷойгир шудааст ва ҳамагӣ 2 имтиёз дорад. дар ҳақиқат барои дастаи Ал-Айн яке аз дастаҳои машҳури Имороти Муттаҳидаи Араб имсол дар Лиги Чемпионҳо соли бобарор наомад ва футболбозии ин даста ҳамеша ба мағлубият дучор мешаванд. дар даври ҳафтум истиқлоли шаҳри Теҳрони Эрон имконияти олӣ ба қатори 8 дастаи беҳтарин шомил шуданро аз даст дод. дар вохӯрӣ бо дастаи Ашуртаи Ироқ истиқлолиҳо дар дақиқаи 4-ум ҳисобро кушода ин бартариашонро дар дақиқаи 49-ум аз даст доданд ва имтиёзҳоро бо ҳам яъне бо меҳмони худ тақсим карданд. ба ин нигоҳ накарда ҳоло истиқлол фурсати ба қатори 8 дастаи беҳтарин дохил шуданро дар даври ҳаштум аз даст надодааст. пахтакори шаҳри Тошканд дар мавсими имсолаи Лигаи бартари Чемпионҳо ҳамаи қудрату тавоноии худро нишон дода натавонист ва ё дастаҳои дигар аз Пахтакор беҳтар буданду ба ӯ нагузоштанд ки ғолиб ояд. Пахтакор аз 7 бозӣ ягон ғалаба надошта бо 4 мусови ва 3 бохт дар зинаи давум мавқеъ дорад. агар дар вохӯрии охирин дар майдонаш бар дастаи Асади Қатар ғалаба кунаду рақибонаш ба мағлубият дучор шаванд, шояд ба қатори 8 дастаи беҳтарин дохил гардад. ба ҳамин тартиб даври охирини Лигаи бартари Чемпионҳои Осиё дар ғарби он ба бисёр суолҳо дар бораи кадом дастаҳо метавонанд муборизаро барои ҷом идома диҳанд ҷавобгӯ хоҳад буд. дар даври охир ки 17 ва 18 феврал баргузор мегардад, Пахтакор бо Асад, Ашурта бо Ал-Айн, Персиполис бо Ан-Наср, Ал-Аҳли бо Ал-Ғаррофа, Ар-Райён бо Истиқлол ва Ал-Васл бо Ал-Ҳилол вориди рақобат хоҳанд шуд. инҳо хабарҳое буданд ки дӯстони гиромӣ мо пешниҳоди шумо гардонидем. дар ҳамин ҷо бо ҷамъи ҳамкоронам барномаи имрӯзаи футболи Осиёро ба поён мерасонам. боқи сеҳатманду пирӯз бошед. хайр то боздид.